тамошо бидаин ай усталаки калидори ма ҳай дай калидор мешинам кӯдакҳо патинка мепӯшонам хеле инам хеле чирфин шудай чихо гирифта будам ба ҷо мекардам дилим танг мешид ҳозир дигар вообще парвоша намекунам инай катими шумо иам салфеткаи одноразови ай компания Faberlic Lattaге ҳозир пеши чашми шумо мешакам так тозаш мекунам дои послиш мекунам бибинед баъди липар метавонед барои любой дивана инам хеле усталои инам хеле ваяк чихол дорад любой доғи рӯғану пувана ҳам бара меравонам просто супер пуперски средства ҳай ана духтаро ай доғ дарак нест види тараш оли ба қоқшаҳа бо видеош мекунам ина қоқаш тамошо бино диде чихе шид